Да. خداوند دوستی ما هستید. آخر دفعه فهمیدم که او حضرت خضر بوده است. مرا نشون داد که چی خیر روح تا ای بدن بو میبروری. فرشته مرگ با فرمان الهی کار میکنه. چه بنده نمیکنی کار. ملکul موت یا عزرائیل وظیفه قبض روح یا ربودن جان از تن. با این دو روزه عمر ببقای خود چی مینازی؟ همیشه قابض الارواح را اندر کمین بینگر. روحو میویان همو جین اجینی میگن. راهگم میزنده ایجا وقتی مقدین دی بوریده. هم میوه را جمع میکنن با ما قطار میکنن نزد خداوند رویشون. Подожди, блин. رفتم نزد خداوند. Чего? موتور ما ای حضرت خضر میگرفتم بعد استادم. بعد معلومات ای خداوند گرفتم. Астагфируллоҳ, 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 астагфируллоҳ. وا خوردم. تاکی موقتی خداوند وا خوردم. یک بار چندین بار رفتم. هر دفعه میگه دوستی ما بشی قتیم. صفت خداوند یک بچه یاشی قدروزه گفته بودم. علم غیب را کس نمیداند بجز پروردگار. گر کسی گوید من میدانم زینهار باور مدار. محمد صلی الله علیه و سلام هرگز نمیگفت گر نمیگفت جبرائیل. جبرائیل هرگز نمیگفت تا نمیگفت کردگار. ҳамада салом алейкум бордоро хуш омадем ба канали Сем Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов чун ҳар вақта ва имрӯз гап мезанем, яъне ки видеои дархостӣ мешава ба хотири дархосте ки хеле ҳам бисёр аз ма бордоро мехоҳиша кардан, яъне ки и гап задан дар бораи як одаме ки яъне комментарияша мехоҳем чинем. Видеоро то охириша бинен. Ин бадбахт гапаш аз ақл бегона. Ҳам хел навиша дар ма рой кардагиян, яъне ки и дар телеграм канали май, ссылка телеграм канали ма дар описание видео аст. Шумо метавонед дар уҷа ба ғарза видеое ки ман дар YouTube партофташ мисол натонам ба ягон жостки буданаш ягон чи дар телеграм канал мепартам ва ҳамчунин шумо дар уҷа метавонед обсуждат кунед ягон темара ё ин ки ягон темаи хитонам дар обсуждени видео голос мақсад ягон чиам партоен. Ссылкаш дар комментария закрепичидагия. Пеша ин видеоро сар кардан мехостум бо як саволи дигарам кӯтоҳак бугум дар бораи омадан ба Англия. Кӯтоҳ мефаҳмонам касе ки бо нафаҳмида бошад барои омадан дар Англия ай ҳуҷҷатҳо чӣ ҳуҷҷатҳо дар кора? Паспорти дохилӣ, паспорти загранпаспорт, справка несудимост ба забони русӣ, медицинский справка. Ҳамин 4 та ҳуҷҷата тайёр мекунен. Аз куҷо мегирен ин ҳуҷҷатҳоро? Фарқ надорад куҷо. Главне ки ба даст овардан дар кора ин ҳуҷҷатҳоро тамом. Яъне ки ай Тоҷикистон ай куҷош гуфтанем дар назар дорам, ай любой ҷо ай то ход ай Душанбе мегирӣ, ход ай Ваҳдат мегирӣ, мисол безара аз ин сай ҳуҷҷатҳоро ба даст оварда бутонӣ, марҳамат бигишон. Ва номро барои он хотире ки шумо кортона буд кунен, кортона пеш барен дар болои экран ҳастай. Ҳамчунин дар якум комментарие ки дар уҷа ссылка барои шахсое ҳастай ки имкон доранд дар бурди ҷанговар бозигаро пул кор кунанд. Дар якум комментарие ссылкаи бозӣ бо ҳамроҳи промокод барои бонус ба даст овардан закрепичидагия. Ҳамчунин дар ҳамун комментария ҳамин номро ҳам ҳаст ва ссылкаи телеграма мемонад агар ягон кас ба номер омада натона. Так что якум комментария закрепичидагӣ хеле ҳам комментария хубай бисёр маълумотро ҷа мегирен. Ма честно мегум бародаро, аз рӯзе ки ҳамин видеоро чанд бор рой кардагиян, ҳам дар Инстаграм, ҳам дар Телеграм, ҳам дар ҳама ҷо куҷода ки рой кардагиян ман тамошо кардагӣ нестам. Ша барои чӣ хотир? Ба хотири оне ки қатъи шумо тамошо кунам ва первая реаксияи ман дар ин бораи ҳамин одам бо ҳамроҳи шумо шавад. И хелие ки шумо иро описат кардагиян ман шок шидагиам ва дар ҳамин ҷо гуфтанiem блогерое ки дар бораи ҳамин гап мезанем. Нагин кадом каналай, нагин ному фамилияша ва ман ҳозир хичам нишон наметавам, фақат тамошош мекунем, яъне ки шумо голосша мешунавен через телефон. Барои чӣ хотир? Барои он хотире ки ин хеле одамо тариқи видеоҳои мо популярни мешаванд. Вақте ки ному фамилияро мегӯӣ, ному фамилия қатъи мекаванд ва популярни мешавад бо якборагӣ. Ҳамин хел эффекти ҳасте ки одама наоборот ба ҷое ки хомӯш кунад бо якбора бедор мекунад. Агар ки ному фамилияша бигӯен мисол дар бораи ҳамун мисол ё ки каналша ё ки ягон чиша, ман фикр мекунам ки шумо агар ки ози хато гуфтеса боша, мисол тамошо накардам, ман қайд шумо тамошо мекунам, агар хато гуфтеса боша шумо ба зид гап занен, лекин ному фамилияша бигӯен, зани шумо рекламаш кардесен. яъне ки шумо дастгирӣ кардесен ша. ина имрӯз сафи аъзои мо зиёд шидестанд. амҷози занҳои модарҳои дидестен чандташ аъзои корхона ҳанд. аъзои мо ҳастанд. мегӯм ки аъзои мо
یعنی چه خیلی اعضای مقصد یا کارگران каромат хоҷаева соли 2018 аъзо шидагиай бовар кардааст ҳамун сол мода аъзо шидааст омад ҳамун сол табобат гирифт курсоша гирифт сета курс ина айбайн 5 сол гузашт худованд чихела як бо як гарантия надора будам да саломатиш мебини ки як рӯз бо касал шид ина айбайн 5 сол гузаштааст мегам 2 сати лахуч кардам лақ шидам ба кун садам миёдам дарман шид хестам омадам ки аз 2018 ки кор кардеса бошӣ хеле гапо камтарак дар кор неста мисол дар байни занако ба кун зад гуфта камтар ҳурмат кардан дар кора но и ба фикрам аъзо яъне ки аъзо не клиенти пастаяния гуфтания ҳастай моира дастгирӣ мекунем ина тобачам бепул мегзаронем ёрдамш мекунем худованди карим акад мода бовар кардаси зан омадааст ина дили пир қатӣ омадай агар аъзо наебуд бо ягон сумша мегирифтем шукри худо ин касам ки шароит надора ина бо моам дар бараш рост ҳастем какой смысл айоне ки агар ки одам аъзо набоша сумша бигирӣ агар ки аъзо шид сумша нагирӣ то есть ки в чём подвох даиҷа аҷоиб то есть ки как постоянный клиент агар усул омада боша бо усул омадестай ну яъне ки одам бисёртар бия пулша намегирӣ какой-то подвох даиҷа ку далш мефаҳмем чандин касо аъзо ҳастанд бо наштаги апамон аъзо ҳастанд ин модар духтараш аъзо ҳастай агар хонавода ҳама аъзо боша получается и то есть клиентои постояния то есть как сетевой маркетинг говори тип то омади пага ҷуратам биёр хеле интересно дальше раз ки ссилка дама рӯй кардем барои обзор кардан барои дидан значит чё-то интересный ҳаст даиҷа леки ҳамин касала бинем агар ки 2% нерви зинда ҳай бедора 2% амро қапида тобат меки касал каҳнай бад шида будай модар ҷиҳат кашна ҷарроҳирам гарантия надодан ки ҳами намедонем гуфтан меша ё ки намешава я рисковат ки хай шид нашид иҷа толка руси ма гап намезадам ку нашид ба мерем ҷарроҳӣ мекунем ман симкои модара дидам кафолат дода натонистам касал дер шидагӣ ман ҳеч гуфта наметонам канало ҳама маҳкамай полни маҳкамай каналора ҳуй мекунем усаш хай ба таваккал ба худо куд як нервиё зинда меша намеша гарантия нест нерви мурдаги яне ки зинда меша сар кард шукронаи худо вақте каналора мо ҳуй кардем хес роҳ гашт ҳазорон шукр раҳмат шумоям гуфти уруса низки паклон ман чӣ гӯям ман хестара мегар ина мара шумо мегӯед ки дар байни гапҳо русӣ хуш мекунед ҳам доктор ҳам беморош ҳама русӣ гап мезанад ку худованд худаш ячира сабаб мекунад шуда таги видеоҳои ман мегӯм ку хай баъзеҳо комментариҳо мондестанд با کامنتاریشون خیلی مرکم ترک میرنجونن ای ای نفهمی شما هی برای شما نمیفهمین ما چی را میبینم نمیفهمین ما بعضنش درست دما روی کردن ویدیو را گپ دارم اینجا یعنی که خودشم همون کامنتار را بافکرم در نظر داره همون آدمایی که ویدیو رو دما روی کرده یعنی همون رو در نظر داره بافکرم как раз дар ҷозе яъне ки гап мезананд нисбати одамое ки намефаҳманд шаози мо мефаҳмем ки чиро одамо намефаҳманд гап дар бораи чие چی میدونم ما در یک ویدیو هم گفتم که ما با خداوند دوست هستم ما دوستی خودم خداوند دوستی ما هسته خداوند دوستی تو тоқа нест ибратан خداوند ҳамаи мо дар ягона дӯсту ягона боваринок ягона эътиқоде ки мо дорем ҳамаши дар худовандаи ҳама бандода аст ҳайати тоқа не من میخونه رو در خودم حس کردن میگرفتم اولش پدرم مرا راه نشان داد بعد من سخنی پدر ما کم تا قفا موندم بعدا ما در استادای پیدا شد که گفتن که تمی هنر رو داری و تی استفاده بر یعنی که مثال معلوماتی که تو داری میکوی این مدیسینسکی نیست ای توابط مقصد طبیبی ای مدیسینسکی نیست مثال معلوماتی مدیسینسکی نداری چیستا талант ای врождёние хондагӣ нести баъд ҳамин роҳда бо рафтан гирифтам ки ман чизеро худамда ҳис мекардам вақте ба мо худам қати кор кардана сар кардам рӯҳӣ кор кардана фикр кардам рӯҳӣ кор кардам роҳ кофтам худоро зора мекардам роҳ кофтӣ шукронаи худо ма шумо бовар кунед накунед ман худам реалистам чизеро ки ман дидам ҳава як гап мезанам да ман бо мусафеди вохӯрдам با مسافر دیوار خوردم که اخیر دفعه فهمیدم که او حضرت خضر بوده است بعضیا میگن که حضرت خضر مرده من نمیدونم مرده است نمرده است начинается ку
барои ҳамин ба фикрам роҳӣ карда бошам. Зинда ҳаст нест ҳақиқатан да моро дидем ки моро дуо дод, ҳавай кас моро роҳ нишон дод, ана ҳами айтори сарм қапид валнаи рафт ки то таги почумо як гармии сахт рафт. ҳавай кас мара нишон дод ки чӣ хел рӯҳ та айбадан бо мебурорӣ, рӯҳ айбадан мебурорӣ, осмон дарвоза дора, кадом дарвоза рафтан дар кора, бо чӣ кор кардан дар кора. Фақат рӯзои баратан ба лавзи худат рӯҳ айбадан танҳо худованд мебурора, рӯҳи ҷоне. Фариштаи марг ба фармони илоҳӣ ин корро мекунад. Ту банда намекунӣ ин корро. Малакулмавт ё Азроил вазифаи қабзи рӯҳ ё рабудани ҷон аз тан. ба ин дурӯза умри бебақои худ чӣ менозӣ? ҳамеша қобизулавроҳро андар камин бингар. ҳам устодомо моро дарс медан, ҳам ҳазрати Хизр. ҳами бандое ки ҳози мо тобат мекунем, ма ҳаматона мегум ки айрӯи гуноҳҳо ай касало. Гуноҳҳои мо чи як гуноҳи вазминам нест, ҳасадбарӣ ҳай. Бадана фарзай нигоҳ кардан нигоҳ намекунем, бахилӣ мекунем, дурӯғ мекунем, фиреб мекунем. ин ҳамаи ҳамин оста ба мо зиён мешавад. Инро мо бояд табиқ қабул кунем. хатона фиреб накунем ки ма шамол задаима ё ки ма ғалтидам касал шудам. Не, иҷа чизе ҳасте ки та касал шудӣ. худованди карим худаш доно ҳай, бо моро сабаб мекунад, мо ҳамин гуноҳҳои шуморо тоза мекунем, дардои шуморо мегирем. дунё дарвоза дора, фариштаҳо ёрдам мекунад, мо ба ҳамин дарвоза мебарем, гуноҳи шуморо ай дарвоза берун мекунем. Так, подожди. То есть ки ту вообще личение мекунӣ ё ин ки гуноҳҳои кардагии одаморо тоза мекунӣ? Ман нафаҳмидам. Ну, насчёт личения хорошо. Но ту чӣ хели гуноҳи маро мебурорӣ? Ту кӣ вообще? Чӣ хел ту гуноҳи маро мебурорӣ? Дар асоси чӣ? Яъне ки ту чӣ мақом дорӣ ки гуноҳи маро ҳақ дорӣ ки ту бурорӣ? Коре ки ман чӣ гуноҳ дорам, чӣ ҷавоб метавам, чӣ кор кардагим накардагим, танҳо Аллоҳ дари ба лавзи та агар гап занем доступ дора ин корро карданда. То ки ба хулоса биёяд ки бо гуноҳҳои ман чӣ кор кунам ё ки накунам. Ту чӣ хел ту гуноҳи маро метавонӣ бурорӣ? Зукоил дар тарозу. Сабаби иззати мавҷуд намоз асту намоз. Зинати даргоҳи маъбуд намоз асту намоз. рӯзи девони ҷазо вақти тарозуи ҳисоб, қозии шоҳиду маҳшуд намоз асту намоз. вақте ки мо гуноҳҳоро мебарам ва мемонам, баъд айдига партало рӯҳҳо меоянд, ҳамо ҷин аҷини мегӯянд, раҳгум мезананда иҷа вақте магдинди буряда ҳамаи вайро ҷамъ мекунам, бо ман қатор мекунам назди худованд рӯишон. Так, подожди. Братан, ту ходи психологически кардеси, мақсад барои одама тарафи худат ҷалб кардан чӣ кардан, но ту не ту худ кардеси. Мақсад дар психология барои ҳамчун авторитет мондани худат, ҳамчун то што ки одамо туро уважат кунанд, истифода бурдеси аиҷа дариҷа мисол терминои динира ба хотире ки халқи мо мусалмонанд, но ту нитои бад кардеси. Серьёзно. Як рӯз ман гуфтам ки ман беҳад дар ҳамин дунё зиқ шидам, беҳад зиқ шидам, барои ки дидам ки гуноҳи бисёр мекунанд халқ, ҳамаи мо ҳақиқат дорад. маълумот надоранд. вақте ки мо гуноҳҳоро мебарам ва мемонам, баъд айдига партало рӯҳҳо меоянд, ҳамо ҷин аҷини мегӯянд, раҳгум мезананда иҷа вақте магдинди буряда ҳамаи вайро ҷамъ мекунам, бо ман қатор мекунам назди худованд рӯишон. Подожди, блин. То есть ту гуноҳҳоро ҷамъ мекунӣ, мебарӣ, баъд аюс омаданда рӯҳҳо, яъне ки рӯҳҳо ба гуфти ҷини аҷинан, баъд магнитни буряда ҷамъшон мекунӣ, қаторшон мекунӣ, бо назди худованд рӯишон мекунӣ. як рӯз ман гуфтам ки ман беҳад дар ҳамин дунё зиқ шидам, барое ки дидам ки гуноҳи бисёр мекунанд, халқ фиребгарӣ бисёр мекунанд, зиқи бад шидам. Ашк ту зиқ шидӣ дар оне ки ту
تو فریب میکنی؟ چخیلی که آدم میتونه زیق شوه به خاطری که خودش فریب میکنه. یعنی که واسه تو گفته استی همی گپای تو اساس نداره. تی گپا را بافته استی. سرم در کرد. آرام. یعنی که باید سرکه میکنیم باردارو میگه که گناهای شما را من همه را جمع میکنم میبرم بعد اومدن ده بیا برای سرکه کش کنیم. توبه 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 توبه. ما همه گناهای شما را توزه میکنیم. تو در توبت کرده میتونی. تو گناه یک کس گرفته نمیتونی. اینجا توچ که در روزه درو میبریم گناه شما را در روزه بیرون میکنیم. بله. آرام. بله خداوند کمک میکنه برای شفا یافتن بیمار. نو تو نمیتونی گناه یا آدم بروری. بعضی میگن که آدمیزاد سبب میشه که یک کس کمتر گناه کنه. آدمیزاد سبب میشه که یک کس توبه کنه در گناهش. آدمیزاد سبب میشه که مثلا یک کس یاد بته روزه و نماز و توبه کردن گناه نکردن به سبب همو مثلا هم آدم دلنش دیگه گناه نمیکنه. لیکن گناهی که در بودجت او جمع شده یه تو نمیتونی بروری. این بطور دنجای روزه که تغییری میکنی یگان کار وای میکنی تو. وقتی که ما گناه ها را میبرم و میمونم بعد دیگه پرتلا روحو میوین همون جین عجینی میگن رهگم میزنده اینجا وقتی مگنیت بوریده هم میبر یعنی که اوجا ما کمتر سرم آرامتر شد گوش کرده استم. وقتی گناه ها را میبرم میمونم میگه روحو میوین جین عجین در مگنیت بوری رهگم میزنن. یعنی که گناه های ما را همه را میبرده میمونده در کجا که ایش خودش نگفته کجا میبرده میمونده بعد اوس جین عجین میومدن که در نتیجه رهگم میزدن در مگنیت نی بوریه. تو است که روحا وقتی که رهگم میزنن تو وایورا راه نشون میدی قطاره کرده مثلا ستروی میمونی نزد خداوند روی میکنی که مثلا نه راه شما اسبرین شما رهگم زده بودین. چویت ما توی وقت دهشت دیگه بودم نو به درجه نه روح جین یا عقد دارن نو تو را ستروی میکنی رهگم زدگی میگوی نه رای شما. یک روز ما گفتم که ما به حد در همین دنیا زیق شدم برای که دیدم که گناهی بسیار میکنن خلق فریبگری بسیار میکنن زیقی بعد شدم اشکم بسیار میریخت برای خلق. وقتی که یک روز گناه ها را جمع کردم قطعی مخلوق های دیگه پرتلو می اومدگی بردم و در روزه بیرون کردم. چی روی کردین شما دما؟ همه را تماشا میکنم با ما کانال دیدم ویدیو رو تماشا نکردم از خاطر شما تماشا کردم خوب که تماشا نکرده بودم در اونجا може که نمیدونم نه کانال شده مخی کانال داره با کامنتاریش کامنتاری می نویسن. یعنی که реально آدمای هسته که شما مثلا پیروی میکنین همین آدما این دیوانه سریوزنه. چون رفتم نزد خداوند. چی و تو خداوند معلومات رو ما ای حضرت خضر میگرفتم بعد می اومد подожди بردم در روزه بیرون کردم خمم قدشون رفتم نزد خداوند. تو خداوند معلومات رو ما ای حضرت خضر میگرفتم بعد استادم بعد معلومات ای خداوند گرفتم. استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله. خداوند صبر بده. خداوند بخشد براتان. نامی تو در قرآن در کجا نویسندگیه؟ نامی تو در قرآن در کجاش نویسندگیه؟ شتابی که همه خیلی زمانی موده هم تو پیدا میشه آدمی که солдат вори ҷинора қатор мекунад назди худованд мебара ай дароза пешон мекунад ба худшам қатишон меравад назди худованд. да зинда ба зинда худованда мерава ай пеш мебинад. астағфируллоҳ. не ту омадагӣ ту упоминачдагӣ дар Қуръон
пайдо шудани ту памина чизеги мутаассифона. яке аз сабабҳое ки уже аллакай дунё бояд ки ба поён биёя, ҳамун сабабҳо да тирамастӣ. стакан дар кор нест. яъне ки историяро гӯш кунем, яъне ки чӣ мегӯяд, то ест ки ба ғайр аз бреди ки гуфтеста, историяш смисл дорад, яъне ки бофтагиш смисл дорад, бофтаги соз бофтага, барое ки якум бофтаги нитобад, то ки ман гуноҳҳои шуморо мегирам, мебарам, меспорум, нагуфт дар куҷо меспорум, ба ҳайвс омадан ба ҷино меоянд, дар магнити бур я рагу мезананд, ба ма бар назди ратошон мекунам, ба назди худованд роё мекунам. То ест смисл в чём? То ест ки хит кардани шумо ма чиро гуфтестам? мақсади ҳамин гапа гуфтан дар чӣ? То ест ки ба ғайр аз оне ки бредай факти ки ин кор невозможно, ин коре ки гуфтеста друғай, бо мисол друғам, мисол чӣ хел ма шуморо фаҳмон шуд фаҳмем, авсонаам агар бубофӣ, авсона бояд як смисл дошта боша ку, хит кардина контекст ба як сценарийский смисл дошта боша. Ман аиша гуфтестам, якумш ягон хечи надора, гапҳои ҷумлаҳои думбадумакай, иш овози гӯш мекунем ку дора ягон маънои вай. вақте ки мо гуноҳҳоро мебараму мемонам, баъд айдига партало рӯҳҳо меоянд, аммо ҷин аҷини мегин раҳгу мезанда иҷа вақте магнити буряда ҳамаи вайро ҷамъ мекунам, бо ма қатор мекунам, назди худованд рӯишон мекунам. И замони гузашта нест, нақл нест, яъне ки и ай нигоҳи замони ҳозир, яъне ки нигоҳ кунем бародаро, кардам, мекунам, карда будам. Фаҳмидин? Ай намуд анализ кунед шумо. Гапа бофтанша ҳамиҷа мефаҳмед. Яъне ки агар ки бигӯя ки омадан ман ҳамин кора кардам, рӯишон кардам, мақсад нақл мекуна кореро ки шидагие. Вақте бигӯям мекунам, и ҳамчун должност, ҳамчун вазифашай. Мақсад ки мегам ман агар ман гуноҳҳоро роӣ мекунам, яъне ки замони ояндара будуширо дар назар дора ки мекунам ҳамин корора. яъне ки корро гуфтеста ки мо намешава бигем ки и кори дар сараш гузаштаро нақл кардеста. Мистер психолог и гапоро аҳамият бите. яъне ки асос надоштани гапи ту ай тарзи гапи ту маълумай. То што ки бреди ки ту гуфтести иш усубеста. Тарзи гапат. яъне ки гапат замон надора. замони будуши оянда ту дар оянда гап задести. Ту нақл накардести корро ки кардаи. барои ҳамин вақте ки бофти гапа фикр кун замоношам. ҳама далбаёб нест, мумкин ба ҳамин хотир дар комментари ҳар гап нависанд да. як рӯз ман гуфтам ки ман беҳад дар ҳамин дунё зиқ шидам, беҳад зиқ шидам, барое ки дидам ки гуноҳи бисёр мекунанд, халқ фиребгарӣ бисёр мекунанд, зиқи бад шидам. як рӯз ман гуфтам ки дар ҳамин дунё зиқ шидам. То ест ту зиқ шидӣ дар ҳамин дунё ки гуфтӣ ки зиқ шидӣ. смисли гуфтум дар чӣ, калимаи гуфтум барои чӣ дар баён пайдо шид? ашкам бисёр мерехт. вақте ки як рӯз гуноҳҳоро ҷамъ кардам, қати махлуқҳои ай дига партало меомадагӣ бурдум, ай дароза берун кардам, хамам қатишон рафтам назди худо. яъне ки уже замони гузашта коре ки нақл кардеста ки ба гуфти худ шидагӣ гуноҳҳоро ҷамъ кардӣ, аз дароза берун кардӣ, баъд хитам қатишон рафтӣ. яъне ки обязательно буд барои ба назди худованд рафтан ту бояд именно ай дароза берун кунӣ. мақсад роҳе ки ту астағфируллоҳ гуфтеси назди худованд рафтам, через дарозаи ту мегузашт, ба дигар ҷо намешид. бо худованда маълумотҳоро ман ай ҳазрати Хизр мегирифтам, баъди устодон, баъд маълумот ай худованд гирифтам. ҳозир агар чиқа ки ҳам паёнбар муфтага, агар моҳтоб адаи дастам битена моҳтоб адаи дастам, ай суханом намегардам, ман ай суханом намегардам, чизере ки ман дидам ҳамора гап мезанам ки ман худованд қати во хӯрдам. кай ки мо қати худованд во хӯрдам, як бора чандин боро рафтам. ҳар доф мега дӯсти ма биши қати ма, дӯсти ма биё назди ма, кай ки хости биё, ту дӯсти ма ҳастӣ. агар ту дӯсти ма намебидӣ, ман ба ту роҳ нишон намедодам. ман тура сабаби ман қанерим ба хотаи бародаро просто шок шумара зур овардеса. халқам кардам ки халқи маро ёрдам кунӣ. тура халқ кардам барои бандои худам. ман худованда сифат шашмода гуфта будам, баъзеё дар таги комментария нависиянд ки
صفت خداوند نداره. خداوند صفت داره. خداوندم روحای میبرویه همین دنیا همه شای همواه نه که با صفت داره اورم در صفت جا میگیره. صفت خداوند یک بچه یاشی قدروزه گفته بودم. ای بخدا дар ном мурмало сабр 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 дар мо то амир охиро гӯш кунем амира روزی یوشای موی سرش زرچای سرخچرنگای موی سرش من دیگر صفاتش نمیگم که بسیاری شیطانو بعد میگن که ما هم دیدیم میگن تری گپای ما رو ممکن تکرار کنم ما بسیار کروش نمیگم همین قشنگ میگم که وا خوردگیم تو گفتنی که خداوند رنگ آدمه توبه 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 خداوند اول و آخر نداره خداوند جنس نداره آخه چخه میره فهمون خداوند таваллуд кардагӣ нест таваллудшидагӣ нест خداوند ба понятияи мо ба фаҳимиши мо чизе ки мау ту тасаввур мекунем он хел нест мо офаридаҳои ӯем яке аз чизҳое ки яке аз дар байни ҳамин қадар офаридаҳои дар байни ҳамин тамоми ҷуку ҷондоро мо ҳам аз яке ҳамун ҳайвоно ҳисоб мешавем ки разумнием фарқияти туву маймун дар ҳамиае ки тум разумнӣ баақлтари чемаи маймун ва тамоми ҳамаи ҳамин мавҷудот ки дар рӯи замин будагия худованд худаш сохтагия ва тира ранги худаш кардагия ба гуфту астағфируллоҳ қад дарози бачаи зебои хушрӯҳай муш зарчаи сирхчарангай пӯсташ сафед пӯстай айруш нур метия мешина суҳбат мекуна урам ай рӯҳ ай баданша рӯша ай баданаш провар бародара тамошо карданам дар кора барои психологически чизаш не толка гапоша рафтим хай бада метона худовандам меброя рӯша кайки ай баданаш броя дига ура дидан намешава ҳолни сифате ки дар одамизотай и дар бар худованд муқоиса кардааста ки ҷисмай рӯҳуш меброя чизе дар пеш боша ура нобуд месоза як кас дар томография дар чизи ман навистааст чикор мекуна чикор мекуна гуфти бест ё аллоҳ ва ма сабр тема амира хушрӯ гӯш кунам пӯстай айруш нур метия мешина суҳбат мекуна урам ай рӯҳ ай баданша рӯша ай баданаш бироварда метона худовандам меброя рӯша кайки ай баданаш броя дига ура дидан намешава чашмотам кур мекуна чизе дар пеш боша ура нобуд месоза як кас дар томография дар чизи ман навистааст таги видеои ма дар комментария ки вақте мусо пайғамбар буд қатъи худо гап мезад гуфтааст ман рӯи тура бибинам ки худо гуфтааст ки рӯи маро бибинӣ ту дида наметонӣ камта дур бемега баъд як рӯшанӣ кӯҳра зад кӯҳ сӯхт худованд кайки ай ҷисми худаш худша меброра дидаш намешава ҷисми худо ана ҳамтария ман основной бо қолабо чизоша намегум барое ки фолбино ва яке шайтонои дига бо ҳамин гапи мара такрор накунанд нагам худованд ҳаст ман яче намефаҳмам ки
бахшиш бародаро сарам просто ҷӯшидааст. Ман хеле аҷзад надоштам. Ман гуфтам ман тамошо мекунам дар видео я мақсад я бора мебинам, барое ки гуфтагӣ буданд ки хичами хел унвон мондагие. Ман бисёр чизоро дидагам, бисёр муллоҳоро, бисёр чизое ки ман медонем канали ман чӣ хеле каналай. Даже ман қатъи атеист спорт кардагиам. Лекин чизе ки ин гуфтестай просто ҷуръат ямида ман ҳайрон шудастам. Ҷуръаташда як кас ҳам хел меган як вақтҳои гудак будем. Кадоме ҳам хел як чӣ гуфтае ки афандӣ рафтае назди подшоҳ гуфтае ки ман худоям. баъд гуфтияша ки хеле нагӯ ки мекушата подшоҳ. баъд гуфтае не бирем файрӯзш кунем бигӯем ки худо омадааст. Астағфируллоҳ. Чизеро гуфтаестам шунавидаестам, ман ба ман муқоиса мекунам да озӣ. баъд гуфтае бигӯем шай биёя назди ман файрӯ душтора карочи худованд. Астағфируллоҳ. баъд мегӯянд ки нагӯи хеле ӯ сол мега як одами дига омада буд гуфта буд ки ман паёнбарам. саршай баданаш ҷудо кард. нагӯи хеле. ба мега хубуш кардем. баъд мегӯянд чӣ хел хубуш кардем. мега ӯро ман роӣ накарда будам. яъне ки боз ҳам ҳамун гапи худша мекашад. яъне ки бинед шумо ки вақтое ки мо хурд будем ҳамин чизҳоро муқоиса мекарданд ба афандию ба ягон шӯхиёе ки ҳатто ин хел афандию хел шӯхиёро придумат карданам одами мусалмон имондор набояд ба ин хел чиз шӯхӣ кунад. Так, но имрӯз ин чизҳо реал нишидастанд. яъне ки ин нишонаҳо ҳаст бародаро. ин нишонаҳо ҳаст. эҳтиёт шидан дар корай. агар одамое ки надонанд мисол ҳамин чизҳоро бираванд ҳозир ҳар як одамое ки дар иҷа аъзо гуфтестай ино ман намедонам барои чӣ дигар муллоҳои Тоҷикистон хапанд дар ин бора. вообще чӣ ба ҳеҷ каси чӣ намегӯяд. ягон ҷодугар подугар ягон одамои хеле чӣ бирогар уже проблемаш мешавад. барои чӣ ин кор мекунад то ҳозира мисол чӣ ба ҳеҷ касиро маън намекунад. Что-то тут не так. дӯсти ҳар яки мо ҳай. ҳар яктаи шуморо дӯст медорад худованд. ҳаматонро дӯст медорад худованд. худованди карим ба ҳамаи шумо ҳар чӣ гуфтӣ ки худованд моро дӯст медорад, яъне мо намедонистем. гӯё ки ҳар салом мерасонад. вақте шумо намозтонро мехонед, зикр мекунед, ӯ саломи шуморо мерасонад. баъзе вақт мо ҳам шикоятотонро мерасонам, худовандам мегӯяд ки ман ҳамаро шунидастам. Астағфируллоҳ. яъне ки ту гуфтани паёнбарӣ. ҳамин баъзе одамое ки динда ҳастен, динда олимо қатъи ва донишмандо қатъи баҳс кардан дар кор нестай. ино одамое ки ҳастанд ки худо додагиай, худо инро дӯст медорад, я ҳунар додагиай. ҳама вақт баҳс дурустай, ҳама вақт баҳс ҳастай. аз гаҳвора то гур дониш биҷӯ гуфтагиянд. китоби муқаддаси мо, китоби Қуръони Карим худаш омӯзишай. ягон вақт ягон чӣ нагуфтиянд. одаме мебирояд ки худша олим мега, фаҳмидӣ? худша учёни мега, худша дигар чиз мега. дар ҳолати баҳс кардан маълум мешавад ки ҳамун чизи гуфтагиш нест. дурустай? баҳс кунед. ба гуфти ту яъне ки аргумента ту барои он хотири мондааст ки ҳеҷ кас бояд қайта баҳс накунад. но ту дурӯғ гуфтаистӣ. агар ҳеҷ кас қайта баҳс накунад, ман набурам ин видеоро нагӯм, ту дар ҳама пайравӣ мекунанд. ту ҳозир дар ҳамин ҷа гуфтаисти ки ту паёнбарӣ. яъне открито ҳозир нагуфтай, намедонам дар давоми видео возможно ки бугӯй. лекин смисли гапи ту, маънои гапи ту ҳамонро гуфтаистай ки ту паёнбарӣ. Астағфируллоҳ. бестем агар таъриха нигоҳ кунем, динам таърих шидагиай. ҳамин олимои дин фақат ай таърих гап мезананд, ай таърих далел меоранд. ай таърих фақат ай таърих навигарӣ нестай. навигариро ки мекунад? олимои дин ай таърих гап мезананд? ту гапҳо чо то уже печид, яъне машид. ина кусто чира ёфт? баҳре ки якҷоя мешаваду об аралаш намеша. ин моҳии преса да ин ови шурай да ови чӣ наметавона гузашта. охи факт дар Қуръон аст. причём дар иҷа олимо?
моҳе ки ои шурда нестай, ои шур гузашта наметона. Ира килид олим. Ягом инами олимои дин медонистанд, мегуфтанд, фақат мехонданд, мерафтанд, аҳамият намедоданд. Хайки короче, братано, иҷада мушкили хеле вазминай. Аҳамият бидем, пайравӣ накунен, шоршен короче. Яъне ки гапҳои и смисл дора. Майра аввал да девона гуфтами девона нестай. Ира вербовка меган, секта гуфтани чизҳо ҳастанд, вуҷуд доранд. Медонен, агар шумо бидонен, дар ҳама дин сектаҳо ҳастанд. Секта яъне ки махсус ҷамъияте ҳастае ки одама яъне ки дини вуҷуд доштагиро камтар тағйир медиҳанд. Яъне ки истифода бурдани халқ ба манфиати шахсии худшон аз бо истифодаи дин. Ва дар оҷа дина мисол мазмуну вайша тағйир медиҳанд. Яъне ки и ҳози ба гапҳои худаш гуфтест ҳамон чизҳоеро ки мақсад аз олимои дин да олимои дунявӣ беҳтаранд. Лекин олимои дунявӣ тасдиқ карданд гаперо ки дар Қуръон ҳастай. Яъне ки ӯ ова кашф накарданд, ова наёфтанд, ов ҳаст, и баҳр ҳаст худаш. гуфтанд дар уфтан ки дар Қуръон ҳаст. Чизи тайёра гирифтанд дара гуфтанд ҳаст. худшон накуфтанд. барои ин одамо бояд бихонанд, бояд пешравӣ шавад, олиморо пеша нагирен. яъне ки гуфтане ки олимои дин вақте ки олимои дунявӣ ёфтанд, баъд ӯам Қуръона кофтанд ки бидай. Ту чӣ гуфтаисти вообще? Вақте ки гапҳо меброяд, популярнишиданашона дар назар доред. Вақте ки баҳс мешава, олими динӣ қатъи олими дунявӣ мисли Закир Наик қатъи ягон атеист, баъдан оригиналности Қуръони Карима тасдиқ мекунад. Мисол олими динӣ ки хорошо, шумо кай фаҳмиден ки дар як ҷо метавонад ки дута об, ба ғайр аз дута об рафтан, оби шуру оби оддӣ, боз метавонад ки дар дуруни баҳр дарьё бигзара. ишоҳози ту надонӣ, иша ман тра мегум. Олими дунявӣ, олими динӣ ба олими дунявӣ савол метавонад ки ҳамин чиз дар илми дунявӣ кай маълум шуд? Ба меган хай мисол 100 сол пеш, наме чанд сол пеш, мисол ягон факта. Баъд мега ана ту медонӣ ки дар Қуръон и чанд ҳазор сол пеш навишта шудаги буд. Яъне ки медонанд ту вообще погиза мафҳума тов додести, вообще дига чӣ кардести. Ту яъне ки тамоми олимои динира пас задести ва дар ҷои ӯ хита мондести ки ина маем дар ҷа паёнбар. Астағфируллоҳ. танбалӣ шудагие ки фақат дига ба амеди ӯ дунёи ба амеди и дунё ҳичи нестай, азоб кашидестем. ҳама азоб кашидестем. ина дунё мегузара, дунё барои кофироа, и дунё барои мо нестай, гуфта азоб мекашем. охир то охири дунё мерасидагиро пешравӣ кунем, ҳамин халқи хумон азоб накашанд, дар ин дунё ҳам шароит шавад, кайфу роҳат кунанд. хай дар дин биқапеншон, мисол дин беруншон накунем, мон азоб накашам, бачаҳомон азоб. Дин рӯҳияи братан, и дунё ҷисмонияй. Худовандам гуфтагай аввал ҳаракат, баъд баракат. Ҳеҷ кас ягон кам ҳама медонад ки то кор накунӣ, то ҳеҷ накунӣ, баракатш намешавад. Намозу рӯзаву тобаву ибодат барои рӯҳи тай, барои ҷони тай. И дунёда албатта ки ҳама кор мекунад, ҳама мехона, ҳама чӣ мекунад. И вообще чизе ки ту дар ин байн мисол овардести, и гапҳое ҳастае ки бояд атеист гап занад. А ту дар боло гуфтеста буди ки ман назди Худованд рафтагим. Бо чунин гап гуфтести. Короче братано, шоршен. фарзандои кусе дар хориҷ кор кардистанд, дар иҷа азоб кашидистанд, бекор мондагиянд. шукри худо ватан тенҷай пешравӣ карданд дар кор. ина мегирем ки какой проблема ки ягон кас дар хориҷ кор мекунад? Хориҷа замини Худованд нест? Ту назди Худованд мегӯӣ рафтам. Хориҷа яъне ки ози ман ҷое ки ман қарор дорам, ман гунаҳгорам ки ман дар иҷа қарор дорам ба гуфти ту. Ё ки аз ҷиҳати беақлима, ё ин ки аз ҷиҳати гунаҳгор шудан дар назди Худованд, ё ки чие? Ту ба зидди ман чӣ гуфтанӣ? Причём дар иҷа ту мегӯӣ одамое ки дар хориҷа рафтагиянд? Причём муҳоҷират? Магар ҳама ҷо замини Худованд нест? олими дига мурчара парсиданд. дар Қуръон кофтан, хатоги Қуръона кофтан. ана дар вақти ҳазрати Сулаймон худо гуфтае ки бигрезен ки фило шуморо меҷуқа, шумо мерезен, мешканем. баъд олимо гуфтанд ки охе мурча намешкан. баъд мегиранд таҳлил мекунанд ки мурча дар чизаш чандин фоизи шиша будае, кай кура меҷуқастай мешикастай мурча. мисол ирам олимо бироварданд кохи, олимо ёфтанд ҳақиқата. олим мекунад. барои қатъи олим баҳс накунем, кор нестай. мо пешравӣ мекунем, мо як чиро меофарем, як чиро месозем. яъне ки озта автоматики хита унвони олим додиам хел. мо айдин берун нестем. мо худоро мешиносем, мо худо дорем, паёнбар дорем. баҳс кардан дар кор нестай.
خطاگی ما را نکوبین. ما خطاگی نداریم. خطاگی نداری؟ تو است که تو خطاگی نداری؟ دا ولی تری چیزا ما بسیار میتونم آورده که همه را علما گفتگی این پیشروی در قرآن میشه گفتگی کدام مسلمان خودش پیشروی کردسته همه را می دیگه علما کردستن دیگه پیامبر نمیشه و زندگی همه چیزا دیگه یاسنویدیشو میبرن آدمایی که حقیقت میبینن ما این حقیقت میبینیم. короче уже میخوام دقیق گپ نزنم نه که زایت کردی اخیرونده کدام مسلمان میگوی پیشروی کردگی تو ملت عیدین فرق نکرده استی. امریکا پیشرفتن است، انگلیس پیشرفتن است، آلمان پیشرفتن است، اروپا پیشرفتن است. ولی میگوی هستن хорошо انا دیدی او پیشرفتن خلق مسلمانی عربستان سعودی چی میگوی امریکا پیشرفته ها хорошо در امریکا مسلمان نیست، در انگلیا مسلمان نیست، در استحصالاتایی که امروز همه چیشون استفاده میبرید تو خیال میکنی مسلمان نیست در اونجا کار میکردگی انجینیرو مسلمان نیست به خیلی تو استوریای شخصای مسلمان که یه بار بخون در تاریخ چیکار کردگن چه خیلی کشفیاتا کرده چه خیلی ایزابریتنیو برآوردگن مسلمانا تو چی گفته استی вообще это просто в шоке брат و یا زندگی را پیش میبرن و یا کار را پیش میبرن علما پیش میبرن قرآن تصدیق میکنه هسته که حوزی برومدگی نیسته ولی برومدن میگیره بعد این دوملوی رو میکنه میگه در قرآن بدک آخرشون هیچی نمیکنن یا که میکروفون سوختن نمیتونن واهمه در آسمان ما باید طبیعی قبول کنیم خداوند هست پیامبر هست بود دین اسلام آورد در دیگه دینو لذت کردن در کار نیسته کسی نماز نمیخواد نماز تا بخون کسی مثلا مسجد میره حرکت کنین که خواهیم گناه نکنین همین هم کسالا حساب گناه های علم پیش میره دیگه پیامبر اخیرون آورد نقطه شموند تمام فقط کاری ثواب کنین کاری نکنین انا قیامت نزدیکه دیگه بیستیم باید قیامت بعد این ویدیو اختیدن اوجه فهمیدیم که شروحک نزدیکه طبیعی قبول کنیم علم پیش رفتن میگیره همه ای قرون با خبر خودان هر بیا ما در همجا تر разочаровать کنم تو که تو عدلیت کردی مقصد دین خداوند و قرآن از علم دنیوی عدلیت کردی یعنی که فکر کردی که مقصد سببگوری همه دین نیسته سببگوری همه مقصد قرآن در نی причем برای پیشرفت دنیا اینم наушника یا که вообще بدرو در کانال ما істория استیو جابز بخون که کامپیوتر چه خیلی بر اومد مثلا نمی تلفن در همجا تماشا که اول چه خیلی تکنیکا بر اومده کامپیوتر چی نمود وای داشت بعد اویستا еволюциони техническая эволюция меган اویستا бартарият карда иш бартарият шуда хубтар шудам хеле омадагии мисол ҳамин навошникам ҳеҷ вақт ба ҳамин дараҷа набуд ҳамин айда безебтар оҳиста омада ба ҳамин дараҷа мерасад яъне ма чӣ гуфтанем ҳамун ақле ки дар сари одамизод ҳай ки тавоноӣ барои сохтани чунин техникаву технологияҳоро дора кӣ мемона аз куҷо мея ҳамун тавоноӣ аз куҷо меоя ҳар як одам дар ин дунё ба худаш задачаи худша дора вазифаи худша дора ки аз ҷониби худованд пешбинӣ шудагия ҳар як одам албатта ки беғарз айтии хеле вазифаи худованд намета ҳеҷ каста вазифае ки дар худ мондагӣ ҳамаи чи баланс дора плюсу минус чӣ хеле ки наметавона ҳама вақт хунук боша ҳамин хелам наметавона ки ҳама вақт гарм боша чӣ хеле наметавона ҳама вақт шав боша ҳамин хелам наметавона ҳама вақт рӯз боша ҳамаи чи балансай тирамоҳ мешавад то баҳор мешавад дарахт пажмурда мешавад бо авҷ мекунад бояд боша ин балансай ҳамин хелам худованд шахсоеро офардагие ки дар ҳамун меҳра ҳамун илма дар дилшон ҷо кардагие ки одаморо таълим метан имена маҳз таълим метан ҳеҷ вақт имоми масҷид будагӣ намехеза биравад да инженер кор кунад барое ки вазифаи ӯ нест бо ҳастай инженере ки намоз мехона мусалмонай чӣ ба тавая мисол намеёрӣ и бародарон нигоҳ кунем психологически приёмай и барои яъне ки агар ки ҳози одам будроя сразу агар ки ҳамин гапҳое ки мехоҳад бига сразу агар бига одамо аталки ватш мекунанд атеист меганша лекин дар инҷа бояд падход кунӣ ки одамо аввал тара қабул кунану баъд оҳиста бурорӣ яъне ки гапҳое ки ҳозир дар ҳамҷа гуфтестан дар тариқи ин гапҳоро гуфтан одамо оҳиста дига муллоҳоро ҳурмат намекунанд уважат намекунанд шум мебинанд аз дини ислом фақат во фикр мекунанд ки чира мондан дар коре хаем намоз рӯзамонро мехонем тамом дига айпай кор боромо мешавем дига корша мекунем тамом дигаша ҳамият дан дар кор неста шо олимои дунявӣ хичон мекардиан
یعنی که даже چه گفته است که یا اول میوام با قرآن تصدیق میکنه. یعنی گفتن که شما بیام در همین دنیا میفهمین نماشه. یعنی که قرآن هم نخونین میشه گپی معناش. یعنی که آدما رو اوستا کاروچی براتن شور باشیم براتو. دیل هر یک کس خداوند خودش با خبره میدونه که چی بکنه. ما گفتن نمیتونیم یک کسی که تو کافری تو شیطانی تو دجالی تو یک چی دیگه ای. ما با هیچ که این گناه سه حقیقته که ما تو باید بتونی گفتا کو. مثلا چخیری که تو گفتی عنوانایی که تو داری تو باید بتونی کو. شکرانه خدا هر وقت که ما شما را دعا میتم یا که شما مرا دعا میتین این همه دعای شما را دعای مرا راست نزد خداوند میروم به پرده میروم. وقتی شما را من توبه میکنم همین اهمیت بتین که اومدگی سوز شدستین اومدگی شفا یافتستین. من ای بودم تشخیصو بسیار وقت نگاه میکنم خیلی نمیشدگیش هم میگم یا در جایی که شلاگیش نگاه میزنیم خداوند دت از پیش دیدگی با گفتی خداوند دت معلومات میتیه. یعنی که همه چیز پس دا تشخیص چی در کاره؟ تشخیصی که رنگینی که میکنن توموگرافی میکنن دت چی در کاره؟ تو ای تک باید بفهمی که ای تک تو جواب شداری کو. نمیکنم همه شفاش یافتسته. برای چی یافتسته؟ برای که من خدا را زوره میکنم. دعا میکنم در حق شما. هر روز پنجشنبه به جمعه دعا میکنم. هر روز که من دست ما در میان شما میبینم من گناههای شما را تازه میکنم. کدامید که زیان دارین زیانات ما زید نیستم برای لیچنی و توبه تو ها ممکنه تو بدونی مدیسین را خوب بفهمی ها در بسیار دکترای که یا رفتگی باشن ندونن ایوده هم کار برآمدگی نباشن ها تو همین کار تو کرده میتونی. لیکن آخه توشتا که ما گناه های شما را میبرارم و کسالای شما حساب گناه تو نمی ما را میبرارم بعداً تسوز میشه گفته استی ایگه پیت پول نبرده تی یگون خیل حقوق یگون خیل وظیفه نداری که گناه یا آدم تو براری. وازبینش هم قبول میکنم. سرش نمیکنم قبولش میکنم توبه چه میکنم خدا خش انصافه چندی بعد روزی بکنم. سو ای در سر کدام ما گناه ای تری وازبینایی که میویان مو دستگیری میکنیم. خداوند کریم که خدا شفا شه بده. اولش خدا بعد بختیار جان سبب شد من نقشدم. آدمایی که با علما کار میگیرن کاری خطا میکنن. با دانشمندا کار میگیرن کاری خطا میکنن. همه وای خدای خودش داره علم خودش داره برای که دنیای ایروزه را علما و یاسنویدیشیا و اوچونی پیش بردست. یاسنویدیشی تو شخصی میگوی من از خداوند رفتگی اومدم تو روز درباره یاسنویدیشی گپ میزنی و دنیا را یاسنویدیشیو پیش بردستیان؟ در بالای این قدر اخوتی کردگی من با یه بار اخوت کردم. کاری شما فقط چی گفتم در کار؟ یاسنویدیشیو میدونی یعنی که واسه شما را بگم چی میگن؟ فولبینو را میگن. دیگه با دیگه کارو لذت کردن در کار نیست. این اوجه که با دیگه کارو لذت میکنه بی‌سوادی همون شخص نشون میده. بعضی دومولا را بین بعضی اوچونیای علما را بین کار ندارن با دیگه رو. با علما میگن ها و پیشروی میکنن. بعضیش بی‌سوادی چه نشون میده. سواد خودش نداره. او لذت میکنه همون اوچونی تره پیش خودش. خیلی با سواد میمری توجیکی گپ زنی. ما کوینا به سواد ما توجیکی گپ نمیزنم. لذت تو با سواد خیلی توجیکی گپ زو خیلی. یا نمیدونی رنگی موری. او چونی دوستی خداونده. خداوند او را دوست می‌داره او را علم کرده است. ما هم دوستی خداوند هستیم. ما میگم دیگه صفاتش نمیگم دیگه کاروش نمیگم دیگه چی صفاتای دارن نمیگم برای که همین گپ مرا میتونن با فولبینا و با شیطانکو استفاده برن. تو از گفتی که خود دنیا را یاسنویدیشیو پیش میبرن. خودشم جسم داره که خداوند ما جسمش میبروه او روح داره. یکم برده من یک روشنی کلام ندیدم. بعد دیم برده بعد با در جسم درآمد گفت بیا بشی در برم. سال یورچ سورا ما میبینیم این هست حقیقت داره برای که ما با خداوند نزدیکیم. وقتی میگم ما شما را توبت میکنیم خدا را زوره میکنیم که همین شفا بده. نه تنها شفا بده برکتش بده. شوهرش برکت ده، فرزندش برکت ده، اویلش پر برکت شود، فکرونیش نقص که همه پیشرفت شوند. خداوند ما زوره میکنه با شما را علم بده، برکت بده و پیش کارتون شده شود. همین خداوند کریم بله ما را دلمون پاکه. ما با یک از خیانت نداریم، دزدی نداریم، فریب نداریم، گپی دروغ نداریم. مهنتی حلال داریم. سم میگن که ما دروغگو نیستیم، فریبگر نیستیم.
کارمون حلال میکنیم. ما کار داده داشتگی ما از سحری کار میداریم دیگه بگاه میبرویم و بیر نداشت نمیبینیم. صدها هزارها آدم روزی هم میریم خونه با خوابمون میبره. بعضی وقت شب بازبین میشه خوابمون میبره. میریم که کودکمون خوابن نمیبینیم شما. با سحری میخیزیم کار میبینیم. ابی خدمت شما برای شما خدا ما را خلق کرده برای شما. برای اون در کار نیست علما قطعی و آدمایی که اهل علم قطعی بحث کردن به سوادی را نشون دادن در کار نیست. در کار نیست. نماز بخوان مسجد تبره کاری خطا که تو بدی نکه تو بدی نکه تو دزی نکه تو فریب نکه تو در راه راست بره تو یک کس تنها نزد در کار نیست. ما حق نداریم در یک بودیست بگیم که تو کافری. های مادر دعاتی вақте ягон каса ягон корда завербавад мекунанд мақсад психологически ё ки одами дурӯғ ё ки ягон чӣ мисол чанд та фактҳои дурӯға мегӯю баъд дар байнаш як та чизи реалнира баъд вая намешавад ку рад карда мисол ки ягон кас ҳақ надорад ки ҳатто буддиста кофир бига правильно но дигарро гапот неохӣ мисол и ям хел приёмае ки не ки ба ҳамин гапа буд кард ба ҳамин гапа буд кард ки дар мнени уже фикри одамам ҳамин хел гапҳое мемонад ки да як ҷо ман як муллои дигаам ҳамин гапа шунавида будам ки мумкин нест гуфтан значит ки ваям гуфта буд значит ки рост мегӯяд значит ки автоматически уже дига гапҳои одамон уже қабул мекунанд но ман намедонам ки дар ин аср одам чӣ хел метавона боша ки хай дабари реални одамон шитагиян реально шитагиян это вообще пипец. خداوند دوستی ما و شما های کدامی که لایقش باشه میبینش. خداوند بسیار شب گفته یکی من شما را در بهشت برای من نشان میدم. بعضی دوستای نزدیکش در همین راه میکشویا اینجا نمیبیا اینجا بیا ما را دیدن نمیتونیم. ما میریم نزدی وای بعد خودش نشان میدیم. زنده با زنده طرفتی ها. гарини ба ғайрат буда гап занидане ки ма короче бародаро буд шида ки на видео ма в шоке якумш ки ма в шоке ма дар ҳолати шоки қарор дорам. эҳтиёт шен бедор шен чӣ кор кардесин шумо да кӣ бовар кардед это просто ҳамада хайр бародароз ма бо камтар мақсад ба худ биём ай шоки гирифтагим ма ягон видеои страшилка ягон чӣ хе шокӣ намешам да ягон ҳаётум даже ягон чиам наметарзам лекин да иҷа ма конкретни ма уже да